салом дӯстон, шаби гузашта бисёре аз мо дар ҳайрат будем ки кадом бозиро тамошо кунем. Рақобатҳо ҳамаи ҷолиб ва диданию пурмазмун буданд. Дар Англия Манчестер Сити ба Саутгемптон раҳм накард, Реал Мадридро дар майдони худаш мағлуб карданд. Дар Франсия ва Германия ҳам бо иштироки дастаҳои даъвогар барои чемпионӣ ва рохат ба мусобиқаҳои аврупоӣ бозиҳо баргузор гардид ки ҳоло дар ин видео бори дигар онҳоро ба ёд меорем. шаҳри бозиҳо ба истилоҳ абзори футболи шаби гузашта дар ин видео. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бо хоҳиши зиёд видео кардан мегирем. Дӯстон, мубориза барои қаҳрамонӣ дар Премер-лигаи Англия дар ҷӯшу хуруш аст ва моро яке аз бозии муҳими лидери чемпионат интизор мебошад. Арсенал ба меҳмонии Энфилд рафта қувваи худро бо Ливерпул месанҷад. Оё шогирдони Артета метавонанд се холро ба даст оранд? Барои бозам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксия даромада, дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхоҳдаста то $10, яъне то 100 сомонӣ тарзида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участие в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ғалабаи Сити бар ин даста гапи нав ва аҷоиб нест. Гапи асосӣ дар мавзӯи Холланд меравад. Бозингари норвегӣ голҳои 29 ва 30 худро ба ҳадаф расонд. То рекорди Салоҳ 2 гол мондаасту халос. Бозингари мисрӣ дар мавсими беҳтарини худ дар АПЛ дар ҳайати Ливерпул 32 гол зада буд. Вақте ки рекордро такрор мекунад, Холланд барои худ вазифаи дигар хоҳад дошт: шикастани рекорди Энди Кол ва Алан Ширер. Аз ҳама бештар дар як мавсим маҳз ҳамин бозингарон гол заданд. Энди Кол дар мавсими 1993-94 ва Алан Ширер дар мавсими 94-95 то охири мавсим 34 гол заданд. Вале як гапро фаромӯш намекунем ки он вақт АПЛ аз 42 давр иборат буд, на 38. Дастаи Челси аввалин бозиашро зери роҳбарии Лемпард гузаронд. Мо Френки қаблиро дидем. Челси аз бозиҳои охир дида бозам бадтар бозӣ кард. Вулверхэмптон барои хатти дифои баланд тавонист лондониҳоро ҷазо диҳад. Сармабиёни Челси иваз мешаванд, аммо бозӣ ҳамоно заиф боқӣ мемонад. Як Холланд то қад дар Премер-лигаи Англия аз кулли бозингарони Челси бештар гол задааст. Лемпард пас аз бозӣ чунин гуфт: ман аз бозии бачаҳо розиам. Дар нимаи аввал мо хуб прессинг кардем ва тӯбро идора менамудем. Голи рақиб моро дар ғафлат монд ва мо ҷавоби хуб баргардонида натавонистем. Дар ҷони бозӣ чанд идеяи нави Лемпард дида шуданд. Мисол рафтани нимҳиматгари марказӣ ба хеле зиёд ба дохили ҷаримагоҳи рақиб. Ин танҳо бар зарари кор шуд ва ба мавқеъгирии Кулибалӣ таъсири бад расонд. Хулас, Челси бо иваз кардани мураббӣ ягон майда тағйир наёфтааст. Манчестер Юнайтед муқобили собиқ дастаи Лемпард Эвертон бозӣ кард. Вақтҳои охир шогирдони Эрик тен Хаг дар задани голҳо мушкилӣ доштанд, вале дар ин рақобат 2 голро бо сари баланд заданд. Мактоби низ задани голҳоро идома медиҳад. Пас аз рақобати капитани дастаи МЮ Харри Магуайр ишора кард ки мо бояд аз 2 гол бештар мезадем, чунки имконоти зиёди голзанӣ доштем. Дастаи Тоттенхэм дар як бозии мушкил тавонист Брайтонро шикаст диҳад. Аз ҳама ҳодисаи муҳими ин рақобат голи задаи Сон Хен بود. футболбози мазкур дар дақиқаи 10-уми бозӣ гол зада аввалин бозингаре аз Осиё шуд ки дар Премер-лигаи Англия 100 гол дорад. Сон номашро ба таърихи чемпионати Англия ворид кард. Ньюкасл мавқеи худро дар чоргонаи Лигаи Чемпионӣ нигоҳ дошт. Онҳо Брентфордро мағлуб карданд. Александр Исак боз гол зад. Ҳамчунин шаби гузашта Астон Вилла, Бормунд ва Вестхэм ғалаба карданд. Меравем ба мамлакати дигари Аврупо. Дар Германия ҳам ҳавои шаби гузашта футболӣ буд. Клубҳои асосии Бундеслига дастболо шуданд. Бавария бар зидди Фрайбург бозӣ кард. Деликт хеле кам гол мезанад, вале дар ин рақобат голи ягонаро маҳз ӯ зад. Тухел баъд аз бозӣ ишора кард ки Фрайбург дар хатти дифоъ бозии хеле барқарор нишон дод ва кори Баварияро барои задани гол хеле мушкил кард. бозии марказии рақобати дастаи Боруссия Дормунд ва Унион Берлин буд. Бозингарони шаҳри Дормунд дар шоҳидии мухлисони сершумори худ бозии олӣ нишон дода ғалаба карданд. Мален ва Мукоко дарвозаи рақибро рахна карданд. Байер Ливеркузен зери роҳбарии Хаби Алонсо ба дастаи мустаҳками Бундеслига табдил ёфта истодааст. шаби гузашта Айнтрахтро мағлуб кард. Лейпцигам пас аз чанд нокомӣ ба худ омода Гертаро бо ҳисоби минималӣ шикаст дод.
акнун мегузарем ба Испания. Рақобати Реал Мадрид ва Виллареал ҷолибтарин бозии ҳафтаро пешкаш карданд. Виллареал дидаву дониста бар зидди Винисиус чанд бозингаро истифода карда то нафасашро танг кунанд. Хуан Фойд гӯё ба Вини часпидагӣ буд ва умуман аз ӯ дур нарафт. Бар зидди бозингари бразилӣ 9 бор фоли тактикӣ буд. 6 бор Хуан Фойд ин корро кард. Новобаста аз ин Винисиус дар голи худ 6 футболбози рақибро фиреб дод. Аммо гапи асосӣ бояд дар бораи Кике Сетьен бошад. Ӯ дар Бернабеу Реалро бо усули беҳтарин шикаст дод. Дастаи ӯ тӯб ва идораи бозиро ба Реал танҳо аз дақиқаи 80 он тараф дод. Чуквеза худро Винисиус эҳсос кард ва бозиро ҳал намуд. ин мағлубият Реалро аз пойгаи қаҳрамонӣ хеле дур кард ва шояд берун ҳам намуд. Реал Сосидад дар ин давр Хетаферо мағлуб кард. Ин рақобатро барои он ба хотир овардем ки Сосидадиҳо ҳам вақтҳои охир лангида истодааст. Аз рақобатҳои серия А ду бозиро ҷудо мекунем. Якум албатта рақобати Латсио ва Ювентус буд. Ин дидори марказӣ ба статуси худ арзиш дошт. Дастаҳо бидуни маркази майдон танҳо дар ҳамла бозӣ мекарданд. Латсио қасди бохти худро гирифтанӣ буд. Онҳо дар мавсими ҷорӣ бо ҳисоби калонтарин маҳз дар бозӣ бо Ювентус бохтанд. дар ин дидор римиҳо беҳтарин дар майдон буданд. алахусус голи дуввуми римиҳо бо анъанаҳои беҳтарини фалсафаи бозии сари зада шуд. Латсио зинаи дуюмро на танҳо нигоҳ дошт, балки мавқеашро хеле мустаҳкам намуд. бозии дигари муҳими серия А байни Рома ва Торино сурат гирифт. Дибала ягона голро ба сама расонд. чун Рома барои рохати Лигаи Чемпионҳо мубориза мебарад, ин гол аҳамияти бузург дошт. зинаи сеюм пас аз ин ғалаба дар дасти Рома монд. сенсатсияи кӯчак ғалабаи Болония бар Аталанта буд. барои чӣ кӯчак? барои он ки Аталанта ба худ монанд нест. дар Фаронса коре шуд ки чанд сол пеш онро танҳо дар филмҳои фантастикӣ дидан мумкин буд. Месси ва Рамос ҳамдигарро ба оғӯш гирифтанд. ин ду нафар тақдири бозиро бар муқобили Ницца ҳал карданд. Месси намехоҳад дар охири мавсим бе ягон ҷоиза монад ва дар бозии Лигаи Як худро ғам дод. ҳам гол зад, ҳам ассист кард. шумо инро тасаввур карда метавонистед ки Месси ассист кунаду Серхио Рамос гол занад. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.